бобои Ҳидоятулло Исматуллоевро асосан бо ҳунари қаннодӣ дар ин гӯшаи кишвар ҳама мешиносанд. ӯ ҳамроҳи оила ба пухтани нишолло, қандҳои гуногун, ҳалво ва дигар маҳсулотҳои қаннодӣ машғул мебошад. Нишалло ки як нави шираворест аз қиёми шакар ва бех решаи як нави гиёҳ тайёр карда мешавад. бобои Ҳидоятулло Исматуллоев тарзи тайёр кардани нишоллоро чунин нақл мекунад. Нишалло ҳавлои кунҷатӣ аз қадим аз авлодо аз Самарқанд омада ёд гирифтаган дар Қаратоғ. ин авлодамон ҳамтар аз якдигар аз падар ба писар, аз писар ба ӯ дар писар гузаштагӣ. Мана шакли тайёр кардани нишавло. Пеш аз тайёр кардан дар дег об меандозем, баъд аз об шакара меандозем. Шакаре ки андохти қиём мешавад. Баъд аз қиём шудан доруш ҳаст, бех мегӯн. Ҳамин бехе ки нишавло мекунанд, аз ҳамин бех тайёр мешавад. ҳавлои кунҷатӣ ҳам ҳам нишавло. дар ҳақиқат барои тайёр кардани нишолло бех решаи як нави гиёҳро тоза шуста реза карда дар об меҷӯшонанд. баъди ҷӯшида барои об баромадани бех оби онро аз дока гузаронда ба деги мис андохта каме хунук мекунанд ва ба он сафедии тухмро андохта бо чилчӯб лат мезананд. бех мегӯнанд. бех ки аз тарафи чиз мегиранд, Хузор, Самарқанд, Ақарши ва Данғараям ҳамин чува дама овардагӣ буданд, ман харидагӣ будам. барои ина меҷӯшонӣ, ширӣ ина мегирӣ. Ширӣ ин баъд ҳам нишавло меша, якум ҷӯшуш ҳавлои кунҷатӣ меша, дуюм ҷӯшуш нишавло. ҳалво низ хӯрданӣ аст ки аслан аз орд, ширинӣ, қанд, шакар, набот ва равған тайёр карда мешавад. ҳалво хелҳои гуногун дорад, масалан башир, сафедак, умучӣ, фатирӣ ва ғайраҳо мебошад. аҳли оила мон ҳамаҳомон ҳамин ҳавлоҳое ки аз қадим аз бовою бовокаломон омадагиро ҳамвақт тайёр мекунем. аз падару модару ҳамаҳомон мондаги ин касаба. ҳавлоҳои кунҷатӣ, ҳавлои лавз, ҳавлои пашмак, ин чизош бо мекунем печак, навод ва чанди хел чизо. ранги нишоллои тайёршуда сабз-сафед буда, ҳангоми бо белчаи махсуси чӯбин гирифтани нишолло он ғоз медиҳад. ҳамин аст ки давоми як соате ки мо инҷо будем, бобои Ҳидоятулло Исматуллоев хеле моҳирона нишолло ва ҳалворо хуб омода кард. бояд гуфт ки сокинони кишвар нишолло ва ҳалворо дар тӯю маъракаҳои мардумӣ дар дастурхон мегузоранд.